дуруду саломи бепоён дӯстони азиз, имрӯз мехостам ба шумо дар бораи яке аз маҳсулотҳои барои саломатӣ аз ширкати Faberlic, ин ҳам бошад Energy Boom маълумот диҳам. ин маҳсулот аз серияи Fitopolisi, яъне ки маҳсулотҳо барои саломатии ширкати Faberlic мебошад ва барои қувваи ҷисмониро зиёд кардан ва кори майнаи сарро хуб кардан ва хотираро қавӣ нигоҳ доштан кӯмак мекунад. Дар таркиби ин маҳсулот аз кофеини гуарано истифода шудааст, ки дар таркиби он элементҳои цинк, оҳан, фосфор, магний ва дигар элементҳои хубе, ки барои организм зарур аст, истифода шудааст. Ва ин маҳсулотро дар як рӯз 2 маротиба метавонанд истифода баранд, як бор саҳар, як бор дигар бегоҳ. Дар дохили ин қуттӣ 60 дона аз ҳамин маҳсулотҳо ҳаст. Ман шахсан худам инро истифода мебарам ва баъд аз истифода бурдани ин маҳсулот бовар кунед, як қувваву нерӯи тоза шуморо фаро мегирад. Марҳамат, аз ин маҳсулот истифода баред ва ба дигарон низ тавсия диҳед.